لایک و پادپیسات رو فراموش نکنید. ассалому алайкум дӯстони азиз, дар названи видео чӣ хеле ки диден мо дар навори навбатӣ гили валикакӣ дорем, яъне гилои падабойнӣ. ҳар намуд гулҳо, ҳар намуд светҳо қати парӯфтагием. Шумо бисёр савол мекунед дар ҳамин ватсап ки хонаи мо ранг задагиай, хо кабуд, хо зард, хо сир, хо дигар намуд лимони салатви дигар намуд рангош задагиай. Чанд сол шид ё ин ки ӯ сол задем ихекем ай болои ҳамо мақсад гил бизанем мешава ё не. Дар ҳамин канал зиёда ай 10 навор партофтагием ки оид ба ана ҳамин саволҳои шумо дар болои ҳамин ранг. Ин наворам дар болои ҳамин ранг гил мезанем. Шумо нигоҳ кунед, ин яке бо ай гилои беҳтарин ҳастае ки и мақсад камераи мо мекунем, дар ин камерао тошто дар девор ҳастай, дар камера 100% намеояд. Тошто ай пеш мебиниш вапше бо маъқули баъдтон мешавад. Ба ҳамин хотир шумо внимательно тамошо кунед, ба худтона мақсад бифаҳмед мақсади наворпартоии мо ин аст. хоб мешавад ки ай болои ҳамин рангҳое ки шумо номбар карден гуфтен, ай болои ҳамвор бо дигар светҳо, бо дигар рангҳо ҳамин гилои валикакӣ зада шавад. Мешавад 100%. Фақат нигоҳ кунед ки иҷада гил бисёр ҳастай, вариантҳошам бисёр ҳастай. Шумо тамошо кунед навора, хонае ки зада мешавад дар навор ҳамаш ҳастай. Шумо нигоҳ кунед, просто бифаҳмед ки чӣ кор кардан дар кор ва чӣ хел кардан дар кор ки фасон биёяд. маъқули дили худтона гилавибар кунед. Агар сарфаҳм намерен, ина бародарои азиз номри ватсап дар ҳамин ватсап бинависен ё ин ки галасавой кунед. Мо пешниҳод мекунем барои шуморо ҳамин гилои валикакира ки чанд намуд дорем, ба чандин светҳо зада мешавад. Шумо вибр мекунед, мақсад ки баъд заказ мекунед. Мо заказатонро ки қабул кардем, нархи навор ки кардем, баъдан мо мерем хонаи шуморо мақсад ҳамихел ремонт мекунем, месупорем. Бародари азиз, масъалаи косметическида чӣ қадаре ки шумо качествои хуб талаб кунед, хо талаб накунед, мо ҳамон қадар качествои биланқати кора мекунем, ба шумо сдават мекунем, яъне ки месупорем. И гили валикакӣ яке ай гилое ҳастае ки мақсад ки хадавояй бисёртар талаб мекунанд. Шумо не агар маъқултон бошад мехоҳем ки ҳамихел бикунед, хай мақсад муроҷиат кунед. Агар ки нахоҳед, на мақсад ҳамин навора дастгирӣ кунед, ба дигаро посоветоват кунед, мақсад дар имо ватсаптон поделиться бикунед, ба дигаро равон кунед ё история кунед, то ки дигаро бубинанд, бохабар шаванд. Худат сабаб мешавӣ, ӯ мардак вибр мекунад, хонаша ҳамихел мекунад. Аммо фаромӯш намекунад ки мисол ки худат видеоро рӯиш кардагӣ ё ки посоветоват кардагиши ҳамеша худат миннатдор мешавад вақте ки маъқули дили худаш бикунад. Хулоси гап, бародарои азиз, наворои ояндаи канали Секретҳои Устугирро иҷодат кунед ки беҳтарин наворо мешавад. Иншаалло ки дастгириро хуб бикунед, сюрпризҳо барои подписчикон мешавад. Ин ҳам як кори хайриявиай. Ба ҳамон хотир бародари азиз ҳаракат бикунед. Мо ҳар он чизе мекунем, пешниҳоди шумо мекунем, барои шумо мекунем. Шумо тамошо кунед. Хоҳ агар мо ҳам ки накардем, шумо худтон ки карден, мақсад нигоҳ кунед хона чӣ хел мешавад, дар кадом ҳолате, баъд дар кадом ҳолат мешавад, ва худтона бомӯзед. Ва ин номрое ки мо мемонем, агар бихоҳем ки худтон бикунед секретча намедонед, ватсапда бинависед ё галасовӣ кунед, секретча мо мефаҳмонем. Подписатсия кунед, обуна шавед дар канал, мақсад лайк бимонед дар ҳар видеое ки тамошо мекунед.
мо ҳар хоҳише ки шумо мекунед дар комментари ё дар ватсап мо ҳаракат мекунем ҳамон хоҳиши шуморо иҷро бикунем ба тариқи навор кунем пешниҳодтон бикунем. Чӣ хеле ки ира шумо дидед се ҷило метавад и таркибиш дар мақсад лак-пак дохтагиай бо баъди ки тамом мекунем қоқ мешавад бо лакш мезанем моҳи шиш мекунем шитоби ҳар ягон доғе ки ҳисоби гудокон мешавад балатайтар биша киш бирава. Хулоси гап ки боз мегӯм ки дар телефон ё ин ки дар камера оқа хуб мақсад намеяд то шуто дар девол аст ай пеш бо мебиниш бо вапше фасони бадай ира пасоветат мекунем ки мақсад ки ай пеш бубинен боз дигар аст иҷа лак задагиай мақсад ба ҳамон хотир тарки ҳастай о қадар ҷилои хуб наметавонад нигоҳ кунед уҷада ними девол загиай ними девол не ҳам рӯшанаш мекунад ҳам ҷилодиҳандаш мекунад. боқӣ зиндаву саломат бошед бо мо бошед бародарони азиз.